забон донӣ ҷаҳон донӣ. Салом дӯстон, мехостем дар ин видео барои шумо якчанд калимаҳои асосие ки шумо мехоҳед ба дигар давлатҳо равед, дар вақти гумрук гузаштан ба шумо медиҳанд. Агар мақсади кор рафтанӣ бошед, шумо дар он ҷо мегӯед ки work. Агар ба мақсади таҳсил рафта бошед, study. Агар ба мақсади сайёҳӣ равед, tourist. Хуб, агар ба мақсади бизнес равед, business. Хуб, агар транзит рафтанӣ бошед ба воситаи давлати сеюм, transit. Корванди мақомоти гумрук ба шумо чунин савол медиҳад: What is the purpose of your visit? Дар ҷавоби ӯ шумо метавонед яке аз вариантҳоро гирифта истифода баред.